ҳама вақт мегӯем падар пул мехоҳам, падар либос мехоҳам, падар китоб мехоҳам, падар мошин мехоҳам, падар мехоҳам мусофират равам, пул биде. падар пул барои донишгоҳ. ҳама вақт падар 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 мегӯем, вале як маротиба ҳам нагуфтем падар ҳамин ки пешам ҳастӣ бароям кофист. ё ин ки бигӯем падар будан дар канори шумо барои ман як дунёст. ҳамеша бароят гуфтем аз надоштаҳоямон ва аз чизҳое ки диламон мехост, вале ҳеҷ гоҳ напурсидем падар шумо аз ман чӣ мехоҳед? Бале, хурд ки будем аз мо мепурсиданд падаратро дӯст медорӣ ё модаратро? яъне кадомашро бештар дӯст медорӣ? мегуфтем ҳардуро дӯст медорем, вале онҳо исрор мекарданд ва мегуфтанд не, яктоашро бигӯ, кадомашро бештар дӯст медорӣ? он як кадом аст? ва мо бошад бо шарму ханда ба зери лаб мегуфтем модарамро. бечора падар лабханди талхе мезад ва шояд ҳам хиҷолат мекашид дар пеши ҳама. вале ҳоло мефаҳмем ки падар чӣ гуна қадр ва чӣ гуна манзалат дорад ва падар чӣ қадар заҳмат мекашад ва хаста мешавад. бузург ки мешавем, вақте падар ки мешавем, баъдан инро ҳис мекунем. бале, бояд инро дар давраи мактабхонӣ ҳис кунем. бояд падаронро бештар дӯст дорем, модаронамро бештар дӯст дорем. дӯстат дорам падарҷон.